ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои меҳрубони мо. Сараввал бори дигар шуморо ба омадани моҳи шарифи рамазон муборакбод мегӯям. Имрӯз дар канали мо чун ҳамешагӣ ҳамватан подписчики мо зани ҳунарманди тоҷик барои мо чебурек пухтааст, вақти ифтор пухтааст ва ба мо фиристодааст. дӯстони азиз, роликро аз аввал то ба охир тамошо кунед. бо мо бошед. барои тайёр кардани чебурек аз равған, об, намак, орд истифода мебарем. акнун сири кадбонугии ҳамватана мебинем. бисёриҳо дар хамири чебурек тухм меандозанд. масалан, ман ҳам тухм меандохтам, дигар тухм намеандозам, яъне ки бо равғани холиам мешудаст. барои начинка, яъне даруни чебурек гӯшт, укроп, пиёз дар кор аст. акнун хамирро мо вақте ки шуридаем, ҳамаи шумо метавонед инро хамири чебурекро чун оддӣ мешурем мисли самбуса ва баъд аз каме истоданаш баъд 1-20 дақиқа тунук мекунем. нигоҳ кунед, ҳамватан бисёрам хушрӯту накарда, бисёра ҳам як ороста, суфта, ҳамаш яхел. акнун гӯшту вайро зеленро майда карда, спец андохтааст, масалан мурч, зира, намак, дигару дигар. акнун нигоҳ кунед тарзи печонидани чебурекро ки чӣ қадар зебо, суфта, ҳамвор тайёр мекунад ҳамватан. ин умуман занҳои тоҷики мо ҳунарманд ҳастанд. нигоҳ кунед, ана мехем мебари чебурека ки ҳам хушрӯ шавад, ҳам як иштиҳоовар шавад. бисёр ҳам осон, чебуреки осонак нишон додаста ҳамватан мода, барое ки бисёро дар хамири шир медозанд, тухм медозанд, аммо осонак равған, орд, намак, об, ягон чи дигар лозим нест. начинкашам хеле бамаза, вақте ки гӯшт бо укроп бошад хеле бамаза аст. дӯстои азиз, нигоҳ кунед, бисёр ҳам дастакотон дарда набина ҳамватан. дӯстони азиз, подписчикои дигари мо, шумо ҳам метавонед ки наворои худтонро фиристонед. мо дар канал мегузорем ва ҳунари шуморо як кас бина ёд гира, ягон чие ки надона, ин ҳам хайр мебошад. ҳатман фиристонем, мо нишон метиҳем. нигоҳ кунед чӣ хел чебурекҳои бамаза тайёр кардестаи ҳамватан. ана ҳамашон ровна, суфта, ҷилодор, як размер. нигоҳ кунед. акнун каме равғанро камками андозе хубтара каме равғана бирён мекунем ва чебурекҳои худмона мепазем. нигоҳ кунед, дар равғани баланд пухтан дар кора мисли пирашки, фақат ки ду дона андозе хубтара ки равғана камтар меҷаба. дӯстои азиз, нигоҳ кунед, чебурек зебогиш чида ва хуштаъмиш чида. вақте ки чебурек бе дрожҷ тайёр мешавад, он қадар зарар надорад. аслан дрожҷ барои саломатӣ зарар дорад. кӯшиш кунед ки хамири бе дрожҷ бисёртар хӯред. нигоҳ кунед, чебурекҳои бамаззаи ҳамватан тайёр шудааст. бисёр ҳам бамазза метовад. дастако дарда набина як бори дигар ҳамватан. дӯстои азиз, таваҷҷӯҳ кунед ба чебурекпазии ҳамватан. чебурек аслан аз давлати Украина ба мо омадааст. онҳо бештар чебурек мепазанд ва чебурекпазиро дӯст медоранд. дар олмон ҳам чебурек мепазанд, вале ба тарзи дигар. оли ман ба шумо нишон метавам як рӯз умуман дигахе мепазанд. ино чебурекҳои пухтагии ҳамватан тайёр шуд. дӯстои азиз, бо гӯшт ва зелен, яъне кабудӣ, бисёр ҳам бамазза, хуштаъм ва иштиҳоовар аст. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷа бо шумо хайру хуш мекунем. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳамеша хонатон пур аз нон, пур аз ханда, пур аз хандаи кӯдак бошад. одамои бефарзанди худованд фарзандия, аз он ҷумла ба ҳамватани мо худованд фарзанди солеҳ ато кунад. бо мо бошед. моҳи шарифи рамазон бори дигар ба ҳамаи шумо муборак бошад. ҳамеша дастгири якдигар бошем. ташаккур ки шумо канали маро дастгирӣ мекунед. худованд нигаҳбонатон.